ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 11 мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашатон мегардонем. мошинҳои арзон ҳастанд, аз 5100 сомон сар мешаванд. мошинҳои арзон ҳастанд аз шаҳри Душанбе, аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳури Тоҷикистон. дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед, ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор аст. мо дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. агар шумо мавқеи мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем ва мо мошои видеонаворро сар мекунем. то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар бошед ва аз шумо эҳтироман хоҳиш мекунем, ки ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед ва канали моро дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ. якум мошини фурӯшӣ аст, бародарони азиз. ваз 2106 аст, ки соли бароишаш 1986, кузов седан, сӯзишвориш бензин газ ҳазш кор мекард, объём-моториш 1.1 коробкаи мошин механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техосмотри мошин мегӯяд то сентябри соли 2022 муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷавоҳир расулов. нархи мошина 16000 сомон мегӯяд. бо арзонам мешудад. кадими харидори айниқи рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин бигиред. дуюм мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз. ваз 2106 аст, соли бароишаш 2001, кузови седан, сӯзишвориш бензин газ ҳалш кор мекард. объём-мотори мошина 1.6, коробкааш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин навай, ягон проблема надорад. ҳуҷҷатҳои мошин 1 сола ва тонировкааш 5 моҳаи дигар муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошина 27000 сомон мегӯяд. бо арзонам мешавед. рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. сеюм мошини фурӯшиам, дӯстони азиз. ваз 2106 аст, ки соли бароишаш 1989, дар кузови седан аст. сӯзишвориш танҳо бензин будааст. объём-мотори мошин 1.5, коробкааш механикаи мошин мегӯяд навай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд танҳо ба бензин муфтта гаштагӣ, газ қатъӣ гаштагӣ нест. 4 баллони нав, аккумулятори нав, документош мегӯяд 1 сола муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 12000 сомон мегӯяд. бо арзонам мешудад. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидор кунед. ва сабаби фурӯхтанаш мегӯяд срочно пул мегӯяд дар кор шудагӣ, ба ҳамин хотир мефурӯшаш. марҳамат занг занед. чорум мошини фурӯшиам, дӯстони азиз. ваз 2106 аст, ки соли бароишаш 2000, кузови седан, сӯзишвориш танҳо бензин будааст. объём-мотораш 1.6, коробкааш механикаи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотори мошин носӣ аст, коробкааш сода, зад мост, ягон овоз надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархи мошина 5100 сомон мегӯяд. бо арзонам мешавад. рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, бепул бидаед мошин. панҷум мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз.
Toyota Camry аст ки соли барӯшаш 2011 кузови седан сӯзишвориш танҳо бензин будааст. Объём-мотори мошина 2.5 литраги, коробкааш автомат аст. Мошин дар ҳолати вагон бародор мегӯяд ки аз вагон гирифтаги ҳамаш 100% кардаги ҳуҷҷатош растамошка ҳамаш 100% кардаги 4 та банга балони нав дора, аккумулятори нав дора. Хулоса ҳамаш 100%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 144 000 сомон мегӯяд. Бародаро, мошин 20 инами январ ба Тоҷикистон омадагӣ аст. Кадоме мега харидор боша, бо мақсад дар назди мошин арзонам мекунем, савдо мекунем, омада бина. Ин рақамаш дар рӯи экран. Марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастед, дӯстони азиз. Toyota Corolla мебошад ки соли барӯшаш 2017, кузови седан, сӯзишвориш бензин, газ ҳарду кор мекарад. Объём-мотори мошина 1.8 гуфтаги, коробкааш автомат аст. мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. дар таксиҳои 33 мега кор мекунад. 4 та балони нав дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 36 000 сомон мегӯяд. вариантҳои мега алишинеста, беҳуда занг назанед. аз соати 12 то соати 19 метавонед мега мақсад ки занг занед. бо арзон мешидад. танҳо дар назди мошин мега айпеч бибинед. бо мақсад ки нарх мекунем. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат, занг занед, мошина харидорӣ кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастед, дӯстони азиз. Hyundai Sonata аст ки соли барӯшаш 2018, кузови седан, сӯзишвориш бензин, танҳо бензин медаҳад. свети мошин сиёҳ аст. объём-мотори мошин 2.4 гуфтаги. коробкаи мошин механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мекунем наздики хати аз вагон мега гирифтаги. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 166 000 сомон мега. бо арзонам мешавад мега. кадоме харидори конкретне, марҳамат, занг занед. ин рақамош дар рӯи экран. 77 0005 660. бародарони азиз, агар шумо хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастед, дӯстони азиз. Lexus SE соли барӯшаш 2014, кузови седан, сӯзишвориш танҳо бензин будааст. свети мошин сиёҳ. объём-моторша 3.5 гуфтаги. коробкааш автомат аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега. документош, тонировкаош ҳамаш 100%. балонош 100% ҳастанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 243 000 сомонӣ мега. бо арзонам мешавад мақсад дар назди мошин. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастед, дӯстони азиз. Lexus SE соли барӯшаш 2020, кузови седан, сӯзишвориш танҳо бензин будааст. свети мошин сиёҳ. объём-мотори мошин 3 гуфтаги. коробкааш автомат аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон ҷо мега задагӣ неста. ягон краска кардагӣ неста. раднои краскааш аст. ҳуҷҷатош, тонировкаош 1 соли дига мега муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 546 000 сомон мега. бо арзонам мешида. ин рақамош дар рӯи экран. марҳамат, занг занед, мошина харидорӣ кунед. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман реклама мекунем ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед ва видеоҳои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед.
دهم ماشین فروشی است دوستان عزیز BMW M3 سال بروش 2006 کوزوف سیدان سوزشوریش تنها بنزین بوده. ابیوماتور ماشین دو گفتگی коробкаи ماشین автомат است. ماشین در حالت بهترین میگه قرار دارد که 5 ماه پیش از واگن میگه گرفتگیم. ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه نرخش 78000 сомон میگه. کدام خریدار انیقا میگه زنگ زنید برادر بیهوده میگه زنگ نزنید. این رقمش داروی اکران مرحمت زنگ زنید ماشین خریداری کنید. 11 ماشین فروشی دوستان عزیز این آخرین ماشین میباشد که ما پیشکشتان میگردونیم. مرسدس یک کلاس است که سال بروش 2008 کوزوف سیدان سوزشوریش تنها بنزین بوده. ابیوماتور ماشین 3.5 گفتگی коробкааш автомат ماشین برادر در حالت واگن قرار دارد یعنی که نوی پچکه است. ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه نقش 128000 сомон میگه. با ارزان میشنه این رقمش داره اکران مرحمت زنگ زنید.